шумо ба ман гӯед ки чӣ мехонед ва ман мегӯям ки шумо чӣ гуна шахсият ҳастед. аммо ман шуморо беҳтар мешинохтам агар шумо мегуфтед ки ман такрор мекунам. менависад нависандаи фаронсавӣ Франсуа Моряк. дар ин радиф яке аз адибони маъруфи тоҷик ки ҳамчунон такрор карданро модари дониш шуморида дӯст медошт ва дар ҳар бори такроран ба чоп расидани асараш онро дубора хонда таҳлил мекард ва фикрҳои навашро ҷиҳати боз ҳам ба хонандааш фаҳмотар шудан ворид менамуд, адибе ки нигоштаҳояш то ба имрӯз пурарзиштарин маводи илмӣ, таърихӣ ва адабӣ ба шумор рафта, номи некаш дар ёду хотири мардумони олам пойдор мондааст. қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон, ходими хизматнишондодаи Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон, олим, нависанда, шоир, тарҷумон, таърихнигор ва рӯзноманигори барҷаста Садриддин Айнӣ мебошад, ки махсусан бо таълифи романи хотиравиаш ёддоштҳо тавонист ки бо тасвир кардани ҷараёни зиндагии худ вазъи замонро ҳам ба риштаи таҳлил кашида, ба он хусусияти романи таърихӣ диҳад. то ба имрӯз ёддоштҳо арзиши бузурги ҳам таърихӣ ва ҳам илмӣ дорад. 4 қисмати романи ёддоштҳоро хонда истода, шумо ба ҳолати зиндагии хонаводаи Айнӣ шинос мешавед. ҳамроҳи қаҳрамони асар устод Айнӣ бо бисёр прототипҳои воқеӣ асарҳояш ба мисоли образҳои ҳамноми Қутбия дар романи Ғуломон, Ҳабиба дар образи Гулнори романи Дохунда, Раҳимдод дар образи Никқадами романи Ғуломон ва дигарон аз наздик ошноӣ пайдо карда, ҳамчунин ҳангоми ба мадрасаи Мири Араб барои таҳсил омадани Садриддин Айнӣ бо нафарони равшанфикру зиёӣ ва дигар шахсиятҳои намоёни давр ба монанди Садри Зиё, Абдулмаҷид Зуфунун, Аҳмади Дониш, Муҳаммад Сидиқи Ҳайрат ва чанде дигар ҳамнишин шуда, дар вазъиятҳои сангин ва риққатовари асар шумо низ ғамгин мегардед ва ҳамроҳи қаҳрамон бо машаққатҳои зиёд онҳоро паси сар менамоед. романи ёддоштии мазкур мебоист мувофиқи нақшаи муаллифаш сар карда аз солҳои 80-уми асри 19 то замони муосирро дар бар мегирифт, аммо бо сабаби фавти муаллиф он танҳо то солҳои аввали асри 20-ум идома ёфт. ёддоштҳо беҳтарин намунаи насри муосири тоҷик буда, осонфаҳм, равон, дилрас ва ҷазоб аст. Садриддин Айнӣ бо тасвири лаҳзаҳо ва ҳодисаҳои гуногуни давр хонандаи ҷавонро ба гузаштаи сангину пурфоҷиае ки сабабашро муаллиф дар мафкураи шахшудаи мардуми Бухоро ва тобиати он медонист, шиносонида ҳушдор медиҳад ки нисбат ба хондан ва илмомӯзӣ диққати ҷиддӣ диҳанд, чун дар замони муосир имкониятҳои мусоиде барояшон фароҳам аст. бинандагони азиз, романи мазкурро шумо метавонед аз дилхоҳ китобхонаҳои кишвар дастрас намоед.